ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бародарону хоҳроне ки дар муҳоҷират қарор доред, берун аз муҳоҷират ва қонунгузориҳои муҳоҷират ба шумо писанд асту шабакаи моро пайгирӣ мекунед. ҳатман ба шабакаи мо обуна шудагӣ набошед, обуна шуданро фаромӯш намекунед. наворҳои моро гирифта ба шахсоне ки қонунгузориҳои муҳоҷират писанд аст равон мекунем, ки то ки ҳама камтар бошад ҳам аз қонунгузориҳои Россия бохабар бошад. касоне ки шабакаи мо маъқул нест, ҳар хел комментариро дар мода мекунед, метавонед ки шумо кнопкаи пропустида зер кунеду аз паи зиндагитон шудан гиред. бо одамои даркориба дар кор мешад, даромада тамошо мекунад. ногуфта намонад ки ман телеграми худро кушодам. дар шабакаи телеграм беш аз 500 савол шуд, ман ҷавоб додам то қадри имкон, ва дар ютуб ба комментариҳо ҷавоб дода наметавонам, ба он сабабе ки душвортар аст ҷавобдиҳиш. барои ҳамин даромада ба телеграми ман ҳатман обуна шавед. вақте ки шумо дохили телеграм мешед, дар ҳамон ҷои поиск менависед бо ҳарфҳои лутуни қонун РФ, ҳамаш якҷоя, якта ҳарфи к калон, мондагиш ҳамаш ҳарфи майда. метавонед ки даромада обуна шавед ва саволҳои худро пешниҳод кунед, то қадри имкон ман ҷавоб медиҳам. шахсоне ки телеграми маро ёфта натонистед, дар ҳамин навор дар якум комментария ман силкаи каналро мегузорам, ки штои барои шумо осон шавад. якум имрӯза навор дар бораи зелёни карта, патент, РВП, ВНЖ, регистратсия, ҳуҷҷати роҳандагии русӣ, дар бораи ҳама чизое ки барои шумо даркорӣ аст, боварии комил дорам, ки аз ҳамин навор камакам гуфтам маълумоти даркорро барои худ пайдо мекунед. ҳатман наворро то ахир нагузарону тамошо кунед. дар сари навор, дар байни навор, дар охири навор бошад, барои худатон маълумоти даркориро пайдо мекунед. камакак навор дарозтар мешад, аз ҳамаи шумо маъзарат мехоҳам. якум гап мезанем дар бораи барои чӣ коргарои ФСБ, Федеральной службы безопасности Российской Федерации, барои чӣ даромадан намемонад ва ҳамаро ба 27 қисми 1 част 1 федеральный закон 114 кати даромадан намондоз. ин чанд қа запрет аст, чанд сол шуданаш мумкин ва чӣ хел шуданаш мумкин. масалан, вақте ки шумо дохили Россия шудед, ба ягон фурудгоҳаш фуромадед ё ба ягон границааш гашин шудед, шуморо дар вақти тафтиш коргари амният даромада намонд ва ба шумо коғазе дод, ки дар он ҷо нависагӣ 1.1 Ч 27 114 27 114, яъне ки ягон хел чиз дигар нест, ҳамин чиз аст. тамом. шуморо метавонанд ки аз 3 моҳ то 30 сол то 50 сол чанд қадар ки ҳамин срок хоҳанд, шуморо даромаданатона манъ кунанд. дар кадом ҳолат коргарои амният ин корро мекунанд? дар ҳолате ки дар телефони шумо ягон чиз пайдо мекунанд, мебинанд, ягон навор шумо дидагӣ ҳастед, ба ягон навор зангулача зер кардаги ҳастед, ягон наворое ки муқобили Россия гап мезанад, ё ягон давлатҳои исломия тамошо кардаги ҳастед, ё ягон терроризм, ягон чизи дигар, ё ки телефонотон топтоза, мақсад шумо рафтед тоҷикистон телефони нав гирон омадед. ин ҳам як намуди ки шумо хостед ки худатонро аз ҳамин спецслужбаи Россия тоза кунеду нишон натиҳед, ягон айбатона рӯпӯш карда истодед. барои ҳамон телефоне ки буромадед, ҳамон ки дароед беҳтартар мешад. фақат ягон хел наворои ғайриқонуниро тамошо накунед. баъд психологияи шумо мин ки қати шумо вақте ки суҳбат мекунад, ҳангоми суҳбат пайдо мекунад ки шумо чӣ хел одам ҳастед, ва ба хоҳиши худаш причинаша безопасность Российской Федерации мегӯяд, шумоя даромадан намемонад. дар ин ҳолат шуморо метавонад ки аз 3 моҳ то чанд соле ки хоҳад запрет монад. шояд 3 моҳ бошад, шояд 6 моҳ бошад, ина фаҳмида намешад. фаҳмидан шумо гирифта ба ФСБ письмо мекунед, аз ҳамон Тоҷикистон бошад, агу ҷое набошад, ки мехоҳам ки фаҳмам фалончи барои чӣ ба ман запрет мондагианд, ва ба шумо ҷавоб мебиёд. ҷавобашонам фаҳмоне ки ҳамин статья кати мондан то ба неки срокаш нест. срокаш акун иншоалло агар ҳамин СВОи специални военные операция агар тамом шавад, шояд ҳамин якчанд одамоя запретшона кушод. амнистия мешавад ё намешавад? амнистия шуданаш дар кор, неки ҳоли қонунӣ ягон хел фармон нест ки амнистия шавад. агар амнистия шавад, ман ҳатман баромада навор мекунам. дар амнистия киҳо мефурод? шахсоне ки барои штраф,
барои иш тарафҳое ки дар метро кардагӣ, дар автобус кардагӣ ё шумо ронандаи мошин ҳастед, дар мошин иштироф кардагӣ, барои шумо запрет мондагӣ. Запрет мондагӣ не ки шумо намедонед. Дар омадани шумо манъ кардагӣ, шумо бехабар. ин ҳамин статьяи 27 мешавад, қисми 1 мешавад. 27 қисми 1 статьяи 11. Статьяи 11 мешавад, 11 қисми 1 мешавад, 3 сол запрет. барое ки шумо дар давоми 1 сол 2 иштироф кардед. Яъне ки имрӯз шумо 1 бор иштироф кардан ва баъди 8 моҳ 9 моҳи дигар бо 1 бор иштироф кардан. Вай фарқ надорад шумо иштирофро пардохт кардед ё накардед. шумо запрет шуданатон мумкин. барое ки ҳозир инҷа ба одамҳое пайдо мешаванд ки ман 10 иштироф дорам, ичи нашуд, 20 иштироф дорам, ичи нашуд. барое ки шумо ҳоли ҳамун барабан, ин ранги подишудес аст, барабана дар тарафи шумо тоб надоданд. ҳоли шумоя яъне ки муҳлататон наомад ба ҳамин чиз, очрататон нарасид, барои ҳамин ба шумо ин чиз ҳоли омада нарасидааст. касоне ки ВНЖ дореду РВП дореду ягон мошини нақлиёта дар номатон мондагӣ, вай шофир ҳай мекунад, дар камераҳо сурат мегиранд, дар кӯчаҳо ягон иштироф мешавад, вай иштирофам барои шумо метавонад ки запрет монад ва дар асоси запрет баъд ВНЖ ё РВП шумоя бекор кунад. яъне ки қонун ба нест ин хел чиз ки гирифта бекор кардани РВП ВНЖ бесабаб. барои ҳамин сабаб ин чиз мешавад ки дар мошини нақлиёте ки дар номи шумо ҳаст иштироф кард, дар асоси иштироф даромадани шуморо ба Россия манъ кард ва дар асоси ҳамин манъ кардагиш гирифта РВП ВНЖ шумоя бекор кард. барои ҳамон одамое ки РВП ВНЖ доред, нақлиёт бақлиёт ба номатон намонед. ҳаракат кунед ки шуморо иштироф накунанд ки ҳоли шумо дар даст РВП ВНЖ доред, шумо шаҳрванди Тоҷикистон ҳисоб мехӯред. вақте ки паспорти сурха ба даст мегиред, баъд шумо шаҳрванди Россия ҳисоб мехӯред. акнун гап мезанем дар бораи зеленая карточка, кортаи сабз. корти сабз ба кӣ дар кор аст? ба ҳама шаҳрвандои Тоҷикистон ё шаҳрвандои Ӯзбекистоне ки давлатҳое ки безвизовӣ мегӯянд, виза ки намедарону ҳамту медаронад, Қирғизистон, Тоҷикистон, Ӯзбекистон. ба шаҳрвандои Қазоқистону Қирғизистон лозим нест, барое ки ё тамони союз ба. Основнояш ҳамин тоҷик, ӯзбек, Тоҷикистон, Ӯзбекистон. ба синни аз 6 сола боло, яъне ки кӯдакое ки то синни 6 сола ба ё карточкаи сабз лозим нест. фақат кӯдаконе ки аз 6 сола боло бояд ки карточкаи сабз кунанд ва одамое ки аз синни 18 солаам боло бояд ки карточкаи сабзро ба даст оранд. дар ин карточкаи сабз чӣ маълумотҳо сабт мешавад? ҳамаи маълумотҳо, изи ангушти шумо, расми шумо, акси шиносномаи шумо, кӣ ҳастед, чӣ ҳастед, дар куҷо ҳастед, ҳамаш сабт мешавад. чӣ хеле ки мо шумо медонем, бо ҳозир аз 1 декабри 2024 қонуни нав ба кор даромад ки дар фурудгоҳҳои Москва, кадомаш набошад, Жуковский, Домодедово, Внуково, Шереметово, дар ҳамаи аэропортҳо, дар фурудгоҳҳо бояд ки изи ангуштони шумо, расми шумо гирифта шаваду баъд дохили Россия шавед. ё ки сарҳади Маштякова, ин Оренбург, дар ҳамон ҷо ҳам ҳозир шуморо аввал изи ангуштонро мегиранд, расматонро мегиранд, баъд ба дохили Россия дохил мешед. барои ҳамин агар омаданӣ бошед, через дигар шаҳрҳо биёед, мақсад Питер кати ё Казан кати ягон ҷои дигар кати биёед беҳтар. ба фикри ман Питер бам ҳамин хел мекунанд, барое ки Питер ин дуюм Москва аст. барои ҳамун дар Питер ҳам шояд изи ангуштони шумо гиранд. ягон хел регионҳо кати Казан, Челябинск, ҳамин тарафҳо ки биён агар шояд осонтар шавад. дар бораи режими висилка, дар бораи ки 90-180 ки чӣ хел чо мекунад, иношо гуфта мегузарем ҳозир. чӣ хеле ки мо шумо медонем, аз 5 феврари 2025 қонун бо ном висилка аз тарафи президенти рӯз ки 8 августи 2024 имзо шуда буд ба кор медарод. ин қонун чиро ӯҳдадор аст? мақсад шаҳрванди Тоҷикистон ё шаҳрванди Ӯзбекистон, шаҳрвандои хориҷӣ ки дар ҳудуди Россия ноқонунӣ қарор доранд, бояд ки то 5 феврал ҳудуди Россияро тарк кунанд. вагарне шуморо агар қапиданд, бо тарси маҷбурӣ ба ватан равон мекунанд. ё одамое ки запрет доред биромадагӣ нестед, депорт доред биромадагӣ нестед, саволо мешавад ки ман 5 сол боз набиромадиам, ҳозир буром чон мекунад. вақти биромадан шумо бе ягон мушкилӣ мебуроед. одамое гуфтиянд ки кадом беақлои бесаводо ки туи агар қапад турма мекунад, ба ту делаи уголовнӣ мекушод. ин хел гапон нест.
мигратсионный ҳамин қонун агар шумо вайрон карда бошед, шумоя фақат метавонад ки аз ҳудуди Россия берун кунад. Тамом 10 сол бошад, 15 сол бошад берун мекунад, не ки дар ин статья ягон бор шумои бурда дар ягон ҷо паси панҷара намешинонад, гапи ҳар касба гӯш накунед. барои ҳамин одамое ки патент доред, гражданство доред, РВП ВНЖ доред, номатон дар рӯйхати сиёҳи ҳамон Тоҷикистон ки шуғли аҳолии Тоҷикистон тартиб додагӣ ҳаст, агар ҳуҷҷатҳои шумо қонунӣ бошад, баъди 5 феврал номатон аз ҳамон списка, аз ҳамон рӯйхат бо тарзи автоматик гум мешавад, барое ки як бор дига ва рӯйхата гирифта одамои қонунӣ, ноқонунӣ ҳамаша ҷудо карда ба ҷойҳои худ мегузоранд. ва контрол сахт мешавад. Чӣ хел сахт мешавад? Шумо мақсад кортаи бонкӣ доред. Аз картаи бонкии худ аз 30 000 зоид пул ба ягон кас гузаронда ё ягон кас гирифта наметавонед дар як моҳ. ҳуҷҷати ронандагӣ дореду мошин ҳай мекунед, дастафка кор мекунед, ягон ҷо кор мекунед. ҳуҷҷати ронандагитона маҳкам мекунанд дар ҳамон вақте ки шумо мошин хизодед, вақте ки шумои сотрудники гаӣ медорад, мебинад пас гирифта ронандагии шумое ки ронандагии шумо дар ҳамон вақт қатъ карда шудааст. яъне ки бисёр ограничениҳои сахт, мушкилиҳои сахт ба сари одамое ки ноқонунӣ гаштаанд мебиёд. режими 90-180, яъне ки дар ҳозира қонунгузориҳо дар бораи даромаду буромад аз Россия мувофиқи статьяи қонуни 114 порядка въезда иностранных граждан Российской Федерации, шумо бояд ки агар даромада частни кардарои дагар ҳудуди Россия ба, шумо бояд ки 3 моҳ дар Россия гардеду бо рафта 3 моҳ дар Тоҷикистон гашта омада ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ кунед. дар ҳамин ҳолат шумо қонунгузории Россияро вайрон намекунед. агар шумо частни гирифта дар омадеду 3 моҳ гаштеду бо сарҳад рафта гузашта бо омадед, ин шумо режими 90-180ро вайрон кардед. шуморо агар полис қапад бурда ба 5 сол, агар полис нақапад ба 3 сол метавонанд ки даромаду буромади шумоя манъ кунанд, яъне ки депортация ё видварени мувофиқи статьяи 18.8 федеральный закон 115 о правовом положении иностранных граждан. 114 ин даромаду буромади моро тафтиш мекунад, 115 истодани моро бо регистратсияи бо дигар чизо. Правовом положении иностранных граждан закон 115. Порядка выезда и въезда Российской Федерации это федеральный закон 114. 114-115. яъне ки агар 115 бошад, ин будубошти шумоя вес дар ҳудуди Россия контрол мекунад. акнун гап мезанем дар бораи одамое ки ҳозир патент дорану Тоҷикистон рафта омаданиам. вақте ки шумо патент доред, Тоҷикистон рафта 3 моҳ истодан шарт не. ба шумо ин чиз дахл надорад. ё ВНЖ доред ё РВП доред, шумо наметавонед дар Тоҷикистон рафта 3 моҳ 6 моҳ истода омаданатон шарт не. метавонед ки ҳамин рӯз бироеду пага дароеду бо патент карда бо апаи зиндагии худ шудан гиред. чӣ хеле ки гуфтам, ин дахл дорад ба шахсоне ки гости даромадагианд, частни даромадагианд. мувофиқи қонунгузориҳои Россия. дар бораи чӣ бо гап монд? дар бораи ронандагӣ, ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ. шахсоне ки РВП ВНЖ доред ва шумо то 1 апрели 2024 гирифтагӣ ҳастед, яъне ки шумо агар РВП ВНЖтона 5 апрел, 10 апрел ё 2 апрели 2024 гирифта бошед, ба шумо барои нав кардан экзамен ҳатмист. ба ки экзамен дар кор нест. шахсоне ки шаҳрвандии Россияро доред, шахсоне ки РВП ВНЖ дореду то 1 апрели 2024 ба даст овардагӣ ҳастед ва шумо ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ доред. шумо метавонед ки рафта ҳуҷҷати ронандагии худро аз то 1 апрели 2025 то 4-5 моҳ мондааст, бояд ки ронандагитона ҳуҷҷататона ба Россия табдил диҳед ки вагарне шуморо агар қапидан бесправ оформен мекунанд, яъне ки ҳуҷҷати ронандагӣ надошт кута оформен мекунанд, то 25 000 штраф, то решени правам рафтанаш мумкин. чӣ хел карда ҳуҷҷати ронандагиро иваз кунем, куҷо равем, чӣ кор кунем, чӣ анализ бурем? ҳар як ГИБДД направлениҳои худаша дорад. барои ҳамин ба ҳамон ҷои истиқомататон, ВНЖ шумо можед Оренбург ё Челябинск, ба ҳамон ВНЖтон муроҷиат мекунед, ба ҳамон ГИБДД мегӯед ки ман шаҳрванди Тоҷикистон, РВП ВНЖ ё паспортам ман то 1 апрели 2024 гирифтагӣ. не ки ҳуҷҷати ронандагитонам бояд ки дар вақти ҳамон гирифтагӣ ВНЖтон бошад. мақсад шумо
РВП ВНЖ паспорта то 1 апрели 2024 гирифтагӣ, не ки правая нав гирифтед. Шумо навкара наметавонед. барои ки навкара метавонад? Шахсони навкара метавонанд ки дар ҳамон вақт правашон буд, ҳуҷҷати ронандагишон, баъд РВП ё ВНЖ гирифтанд. ба шумо ин чиз метавонад ки ёрдам кунад барои иваз кардани праватон. вақте ки шумо дохили ГИБДД мешед, ГИБДД ба шумо ҳамон направление метиҳад, направление ки фалон духтур рав гузар. шумо чо кунед? Якум очередь бояд ки ба ГИБДД муроҷиат кунед. ГИБДД ҳуҷҷатҳои даркория мегӯяд. ҳуҷҷатҳои даркорӣ, переводи паспорти шумо ҳатмист, переводи праваи шумо ҳатмист, дар забони русӣ гарондан дар кор, пластик бошадам фарқ надорад, мегардонид ва дигар ҳуҷҷатҳо, регистратсия, прописка, РВП, ВНЖ, паспорт, ин чизо лозим. Анализи духтура ҳар як ГИБДД худаш направление метиҳад кадом балница рафта куҷо додана. агар бо ягон чизи боқӣ монд, ман ҳатман бо дар бораи вай чизо сухан карда дар наворҳои оянда мегузарам. ҳатман ба шабакаи мо обуна шавед ва даромада ба телеграми мо обуна шуда ба саволҳои худ посух гиред. Телеграми мо Қонун РФ дар поиски Телеграм ё ки дар навор дар якум комментария метавонед ки пайдо кунед. дар комментарияҳои YouTube агар ба саволотон ҷавоб надодам, хафа нашавед, барое ки дар ин ҷо душвор аст. бо як бори дига гуфта мегузарам. аллоҳ нигаҳбон бошад ҳамотона барори кор.